салом алейкум ҳама каса. Бедор аста ягон кас? Ягон кас ҳаст гуфтиам гапо. ё ки ҳама маховай. аличун юсуфӣ салом алейкум. шӯҳрат ваалейкум салом. Ваалейкум салом. меҳрубон бобоев ваалейкум салом. сӯзан тенҷан нашотия масъала гуфтем гап занем. дар прическат гап надорум эшмат. раҳмати прическа паворот нетудай. очам ҷангу мекунай ком хали. салом брат ваалейкум салом. MC Pro. Ана салом ҳама каса салом алейкум. халиф неъматов ваалейкум салом. созӣ браҷон саломатон хубай. омад дар ғарибиё чел дорем чӣ кору вороқати машғулем. саломатиятон соза чӣ вақт хов нестем соат чанд шуд 10 шуда Москвада. ҳама каса ҳичи еми бекор мондем гуфтем як салом алейк кунем шумо қатъия бишнем чахчах кунем камтар дам бигирем роҳат кунем гуфтем. пеши ами 2 минут пас мегум ягон 2 соат пеш будам хали ба канали Нека як видео навопартум. гон Некаи Мошинбозорро ки медона. Мошинбозорро бас кардагем история криминални ягон чӣ меша ҳамҷадам хали видео мепартем. масалан имрӯз дар бораи соли 1993 сол як кудаки 5 солара мекушанд хаки хали коро мешаку дар бораи ҳавай маълумоти пурра дода будем ки чӣ хел шудаге мисол ҳамин кора чӣ хел кардагиан ки будаи вай ҳамаша гуфта мондагиан факти доказательствош хати то есть ин чизои ҳамхали чизои реальни историёи реальни шудагие. ба вай ман ҳамирӯз сюжет кардам дар ҳамин катоб гуфтум ки хай дуроин бародаро тамошо кунем видеоро видео реальна баъд гуфтум дам бигирем ба кас наиста ки ту худ гудак надорӣ чӣ хел ҷазати вай ёфтиан ту дам мегирӣ. ак ман нагуфтум ки дар ҷазати вай дам бигирем. гуфтум ки видеоро тамошо кунем дам бигирем. хали камтар нито мефаҳманд ё ки нито мефаҳмонем да. ягон видеои нав неста ҳастай брат. Нека дуроин ҳамҷа видео тематика ҳам хали страшилка бигем меша хоррор тематика 21-38 хай будем пас да чӣ масъала гуфтум ку меша шугр раҳмат бенишон зуев ваалейкум салом. ҷамшед ваалейкум салом. раҳмат барои лайк. ваалейкум салом. бача неста ягон видео ҳастай пага дидта мепартом иншолло я ду рӯз се рӯз падира дидтаи мепартом насиб боша иншолло барои ба хотире ки мисол 2 рӯз шуд уже видео набаровардам. ҳабибова гера охи MC Pro и каналои варзишӣ оно паҳлонтиҷӣ биография мекунанд. паҳлончӣ дида нависем биография мекунам барои ки канали ма чиз неста биография намекунам. тим боли спортсмента ва канали варзишида бояд бошад. канали ма тематикаш хоррор чиз страшно ҳам хали факт. братан фақат мегӯй бугум та кай историяи Ленинский районро мегӣ. историяи Ленинский район ҳамзабон чӣ хели историяи Ленинский район ё чӣ хеле шумо ғарибӣ дур аз ватан меша раҳмат шумо чӣ хел ки ту ман явдам растой парень ранг хидат. салом алейкум. ваалейкум салом. ваалейкум салом. раҳмат шерина дар бораи ҳайвонотам кам мекунем кам ягон чизи интересни ягон мекунем ҳамин гап нест аз худо. раҳмати калон ғарибӣ дур аз ватан рости гап ам видеои дига одаморо мегирем перевод мекунем мепартоямо камтар монтаж мекунем тамом. растой пацаном гуфтесам ку чӣ кораем ҳеҷ кора бекор набини ём бакадам бекор.
در یک ماه چند سوم کار میکنیم. آخی یعنی نیست ما میشه که هیچ کار نمیکنیم، ما میشه که در اینترنت ما میشه که نرمال کار میکنیم. خیلی چند خشمو بسیار تماشا کردن هم خنازه در یک ماه چند خیلی برو. بعد نه مسئله دیگه همین کامنتاری رو یک وقت میخونم، کامنتاری شما رو هم آدمای تماشا میکنن میگن شما ای بنا میدونین ویدیو رو میدزین ای دیگه کانالو میگیرین، مثلا ای کانالو روسی در نظر داره برای که ما ای کانالو روسی ایرانی میگیرین میگه کپی هم میکنین میپرتین ای بنا میدونین چیزی خطونا بکنین. اکنون هم خیلی لاگیچ نفکر کنیم، خیلی عقلانه فکر کنیم، اکنون فرض کردیم همون کانالای روسی یک جا میگیره، کانالای زاپاد نمیگیره، правильно؟ مثلا Европа, Америка و یا میدزن که пасути. Оказывается, у амбадыздан, хайшам малишам чашм мепшам, ҳаму каналои Америка худаш як ҷо мегирад. Ай сайтҳое ки YouTube нест, мисол ай дига сайтҳои ҳами маҷалла, ай мақола, ай ҳамхали сайтҳои статья менависанд ку ай ҳаваё мегиранд, скачат мекунанд видеопартои мисол статья менависанд дар бораш, баъд видеоро мепартанд, ай ҳаваё мегиранд гап мезананд, ранги мо гап мезананд, то есть сутуш раз не, ай ҳар ҷо одамо мегиранд, но мақсад як чизе видео кардан дар YouTube партан. Так что ина намеша гуфт ки дузи мисол ай дига ҷо мегиранд, ҳама кадоме ягон ҷо информатсия мегирад. ягон блогер камераи гирифта худаш рафта ҳамун ҳодисаое ки меша ӯ қадар видеое ки мо ҳар рӯз мебарорум рафта ҳар як тибая снимат намекунанд, ё ки ҳамаи магазино ҳамун чизо куҷое камера ҳаста ку агар камера наебуд мо намедидем ҳам хеле чизоро ана чӣ мекунем мегирем мепартоем. фаҳмидем? То есть ин чиз гуфта намеша ки диздия, агар хелида бурой ҳама диздаякан хелида бурой по факту, барои ки ҳама даже ҳамун американсо чун ай гуфтум тунаку ай сайтҳои махсус мегиранд. бо чӣ саволот ба ҷавоб медодум бояд? чӣ мекови хай дар YouTube? ай дар YouTube ту чӣ мекови а бача? маззат нестай чӣ бало? Нурулло Маҳмудов салом алейкум. медонӣ акаҷон всё равно меҳнат мекунем. раҳмат гап нест ғарибӣ. ман ҳама видеотонро лайк мемонам. саломат бошед Усмон Асоев, саломат бошед. ҳам шумо набошед мо нестем. ҳамун дастгирии шумо ки мо инҷа мебурем кам чахчах мекунем қайтон. хулиган бача созяка меша раҳмат. идибек маҷидов гафт меша саломат бошед. хай аҷа дуруст охир. ҳамун савол бошад нисбати не только нисбати любой темаи дар ҳамин блогерӣ ё ки ягон темае ки шумо дар интерес нест бинависед, мо ҷавобтон мекунам. ки не чиз ҳисоб мехӯрад, чиз ҳисоб намехӯрад, аҳамият надорад. не аҳамият наметиҳем, просто ҷавоб метиҳем ки мисол яке мефаҳманд охе. мардуми мо кунҷкованд, як кор чеш ки ҳамхали кор мо ягон пеш намерем. ҳавай мисол кунҷковӣ як ҷаҳат хуб ай, мисол ба мақсади кунҷковӣ кунӣ ки мисол ёд гирам гӯӣ манам кунам гӯӣ и хуб ай. кунҷковӣ кунам ай букавам гӯӣ пастш бизанам гӯӣ хуб нест ай. одамеро ки паст мезани ҳичи вай да зарар намераса, худаш просто ҳамхел менталитеташ паст мерава ба ҳамхел. як хеле тарзи рафтори дига давлатҳоеро мегиранд, аҳамият натиҳанд. саломат бошед. MC Pro савол чӣ савол дода ҷавоб надодам. чӣ бол чӣ савол бошада боло? фаҳмидем брат. так ягон савол набудай ку дар бораи лунатик видео кун дар бораи лунатизм я намуд бемория брат. хеле медонӣ ба фикрам лунатизм я намуд бемория. дар бораи маълумоти либо саҳеҳ додан дар кор либо видео кардан дар кор нест, барое ки ягон чизе нест, ягон факте нест ки дар камера ғалдак боша ма гиромону бугум ки дар фалон ҷо ҳамхали чизе. дар бораи и точно гап задан дар кор ай кадом сабабо мешавад. лунатизм ай сабаби мозгай, мозг камбудӣ дар мозг мешавад рӯи ҳавай, баъд дар хоб мехези ра мегардӣ. ма агар дар бораи лунатик ягон чиз дига дар назар дошта бошам ман намедонам. савол ҳамин ки видеоҳои ҷолиб мебуред ки ҳамин ки кай видеоҳои ҷолиб мебуред ака барои ман ҳамин видеое ки ман мекунам ку ҳамаш барои ман ҷолибанд. ман худам интихоб мекунам дури YouTube медорам, интихоб мекунам кадомша бикунам кадомша накунам, кадомаш правдоподобна, кадомаш хеле реалистична, ҳавояшам мегирам. ҳаста янам каналои фантастические ҳаста ки мегӯянд як дев пайдо шуда дар як ҷо як чӣ мондага чучла мондага монтаж кардаган хали видеоро ман намепартам. ассалому алейкум душанбе сити. ва алейкум салом ака я чӣ пурсум пари рӯ чокада гап пари рӯ шрам ай брат ай кӯдаки мондага ай шрам охи
چی بود کارچی دریدگی بود هم کودکی موندگی ای بچه همین ویدیوی сташниет ростан страшниём бисёрш ростан 90%иш ростан 90%иш баъд 10%иш монтажаю бофташтагиам хеле кино гирифтаги салом ака видеои навкай ай пага дута видео ята насиб боша иншолло соати 12 абед мебурая ята соати 8 бегаҳ мебурая а 12 абед мо ба соати московски время 10 мешава ба фикрам 10 мешава а 8 ба шумо 6 мешава 6 московски время хати мо шам бехати гуфтум да эдибек саломат бошед ман видео тамошо накарда лайк саломат бошед юсуф яқубов видеои навкай гуфтум кози бобоҷон бо хуҷа раҳмон ака кап надам пеш саломат бошед баротов лайф салом алейкум салом мерасона ҳаммада ҳам дар ғарбӣ будагиҳо ҳам дар тоҷикистон будагиҳо салом мерасона баротов лайф ва алейкум салом ба шумо нобти ҳама роҳҳо кай ҳуй мешава бовар кунед ку ака и нашоти раҳм мо умуман информатсия надорем и дошта наметонем и чиз номаълум салом ака саломат бошед ҷаҳонгир абдулло ва алейкум салом соли дига чи ки қурбоналӣ алло маҳалис ба пеш саломат бошед ғарибӣ дур аз ватан ягон кас қитака дорад чи хандестӣ брат як видео дар бораи санги муаллақ дар израил ҳаст як видео кунед мо шод мешавем дар бораи санги муаллақ попробуй мекунам но камай тамошо биниш наврияд тамошош мекунам но маята информация ҷамъ мекунам дар борааш гап мезанам якрӯз родной фақат видеои оригинал шапартор раҳмат пешакӣ старатсия мекунем худам ман бисёр вақт надорам тамошо мекунам мисол бо диққат тамошо мекунам ягон чизи монтажӣ набинам агар мепартамш ягон чизе ки сомневаться кунам дар реальни ҳаёт туғри намегирам хелиша мепартам хисраф урозов барои чӣ бахши пурсеси браҷон салом ва алейкум салом ҷалол е бача хати эсм шариф хешем хешем эсм шариф хати ака хоб надорӣ соат нав 12 ку ба вақти куҷо хоб бурем абуталҳа видео дагар нест биги лайка абудаби абуталҳа боши саломат раҳмати калом саломат бошед дига созем танҷан ҳамун канали некада ҳамуҷо ҳам видеои чӣ мекунем айс пас факт фақат дар уҷо ягонтаи хеле фантастика не фақат факт дар бораи ҳамин чизи реальни гап мезанам ҳам некада авай ҳам хеле видео мекунам ранги ҳамин некатоб мекунам но аидам кручи насиб иншолло худо қувватмон бутаака барои фақат дар бораи ҳамин реальни историяи шидагӣ дар бораи реальни корҳои шидагӣ дар бораи чизое ки реально вуҷуд доранд ва шуморо дар шок мемонад ку хеле ҳайрон мекунад ё ки как минимум хеле дам мегирем ку тамошо мекунем мегӯем зур ранги кино тамошо кардам ҳам хеле видео мекунем дига дар уҷо насиб боша метавонед дар уҷо ягон кас подписатсия кунед бироин тамошо кунед интизор шавед мешава дига мошинбозор намешава уҷо мошинбозор бафкун ки кӯнае бачид ҷаҳонгир саломат бошед раҳмат барои дастгиритон шумо бояд дар чӣ саволҳо ҷавоб битен хисраф урозов любой чизе ки дар ҳамин ютуб касатсия дорад видеош чи куҷо видео мешава барои чӣ видео мекунед барои чӣ ма баромадам савол хеле чиста одамон барои чӣ тамошо мекунанд дар бораи чӣ любой чӣ касатсияи ютуб як хел видеотон дар шаб дар квартира худам тоқат тамошо мекунам аҷоиб буд меша нахондем пеш ай ханда ясно шавда квартира танҳо ҳакма саратсия мекунам ки видеои хали напартом ки битарсӣ мепартом боли меняем типа привидения кино аст якам хали видео 12 барвақта бача созӣ мировой музика созум 12 барвақта соати 5 саҳарам эфир мекунам ки афсус ки хобай ҳама ҳамин да бедоритон 34 касе саҳар кримичка намедирам мирзо продакшн саломат бошӣ раҳмат ӯ як духтар буд кувай дар видео буд ку оли бо бармегарда ба фикрам насиб
просто кор дорам, корбори зиндагиш хати дига вақт наёфт. Вақт ёва бармегарда. Билет чанд сум? Билети чӣ? Эраҷ? Агар нашоти конкурс боша, канали Эсем Шарифовдро даҳумҷаи конкурс. Номи калонтул чӣ? Некатоп. Тоҷикӣ менависен, англисӣ менависен, фарқ надорад. Некатоп номи инами канале. Ваиш просто Нека. Баротов лайф. Миров Хурсан чӣ? Миров Хаёмҷон. Аз и эфир да 2 ракат намоз хонен. Насиб иншолло. Насиб. Мирзо продакшн. Саломат бошед. Мо 18 аз ютуб чанд сум кор мекунем. Мардак борӣ. Гуфтум мо мардак борӣ. Серьёзно гуфтум. Реально ҳамин моҳеш мешавад ки нами карантинда почти 2-3 моҳи чӣ? Пли интернет расход пасход ҳамин рӯзӣ. Барои ки натури просмотр набуд. Будроин канали Нека будроин мефаҳмед. 200-500 просмотр. Ҳақиқат ҳеч кор намекунӣ. Вот. Моҳе мешавад ки нормально кор мекунӣ. Рост мегӯй брат, ҳамин вақт бояд намоз хонем. Рост мегӯям, ман нагуфтам дурӯғ мегӯям. Раҳмат, ҳамон ки гуфтам гапа саломат боша. Худованд баракаташ бида. Ҳамин кинои Туркия ба забони тоҷикӣ дига чӣ ба дар ютуб нестай? Барои ки турко жалб мезананд. Як пул кор намекунӣ, як кинои туркӣ мепартои авторский прав мезананд. Жалбам назананд, авторский прав дора, вай сум кор намекунӣ. Сум кор кардагиш давай мера. Невигодная вай да ютуб партофтан. И дуюм. Сеюмаш дорогостоящая перевод кардан. Очень дорогая. Покривать намекунад расходшат. То агар диска дада таҷикистон нафурӯшӣ, ютуб покривать намекунад. Вот поэтому ма фикр мекунам. Невигодная ҳама тарафа. Ака канали шумо да баъзан вақт як духтар гап мезад, урам некатоб дай. Урам некатоб дай, ҳамон қатима кор мекард. Просто аз паси кор бор зиндагиша ёз вақт ёва бо бармегардад. Ана аҷам теҷе. Ҳамун духтар неки ганда овозош дар ҳамин канал мувофиқа. Ҳол бармегарда Насиб. Брат, агар секрет набоша, моҳи гузашта хайна 144 доллар. И чиста монетизация. Ягон чиз секрет нест. Ягон пли калон ам нест ки гӯем ки хеле ёб. Ҳамон қа ягон миллион кор намекунам ин блогеро. Блогерои моли миллионерш деги нестан. Чанд охи гуфтум кози. Ҳама каса не охи. Ҳама каса не охи, ҳама каса. Абубакр Исмонов вообще нафаҳмидем чӣ гуфтӣ. Так. ҳам комментариётона скрин карда будам чӣ хай бинамозӣ. Ман бисёр суолотон да гуфтам. Некааш май, нека май Наврӯзҷон таҷике. Нека ҳамун якум канали ма буд, вале некатоб вуҷуд надошт. Ҳамун каналда ман видео мекардам аввал. Ай мошин бозор кардам, баъд ихеле бо канал шудам барои худам чиста. Ман да ихеле видео махқула чӣ ман мошин бозор. Барам ха мошин бозор аҳамият надодам дига ха мирд рафт, авҷа як коргар гирифтам. Ҳарчи ҳам маҷазӣ шуд. Азамҷон. Раҳмат. Сум ша, сум ютуба, айбанк мегирӣ, айбанк. Мисол карта мегирӣ, карта да мегзара, карта чӣ хисмат мекунӣ, мера айбанкомат. Банкомат точнее. Как обычно снимать мекунӣ. Точности. Азамҷон барои новсозӣ бародар меша раҳмат. Нестай бо ягон савол дига. Сафар надорад. Демократия вроде каси чӣ хеле махлуқ менависем. Потом худман лайк гуфтум наштам. Так, Мирзо Ҳамиҷон. Ҳозир 34 кас дар ҳамин эфир. Агар дар бораи зиндагии маърифати ислом бошад, 500 нафар эфирда меса. Дар бораи зиндагии маърифати ислом, дар бораи одоб. Надон дар бораи кадом савол занем кан ягон савол нест, яке гап мезанем, чахчах мекунем. Тез видео парто гуфтум, гӯ айпага уҷуди тай мебурая. Не, дар бораи маърифати ислом метонем мисол гап занем, чӣ кунем. Ҳаққалан навирои китоб мисол гуфта метонем. Ай сабабе ки X-Ped реклама мекунем, неуместное. Фаҳмидед? И противоречит мекунем, мумкин нест. Дар видео, дар канале ки X-Ped реклама мешавад, тай номи ислом гап занем, вообще мумкин нест.
برای هم خواهد نشاط معرفت اگر آداب و تربیه اگر گپ زنیم باید отдельно канал шудан дар кора дар бораи ами آداب و اخلاقی نک مثل پند و نصیحت هم خیلی زده باید отдельно канал мекушем уже да эксперт реклама намекини чисто панд و نصیحت максимум монетизация гиром мекини да уже дига ягон чи мумкин нест ягон реклама дига мумкин нест уже ба ҳамин хотир панд و نصیحت ака айрӯи китоб зурае ягон ҷои зарараш нест ягон ҷои чизиш нест неки пеши худат гап зани и опасния пеши худат барои ки пеши худат мумкин нест мумкин ягон чиза хато мекунӣ мумкин ягон каса гумроҳ мекунӣ вообще мумкин нест хеле так гуноҳи вазмина да мисол як чизеро наметонӣ гап мезанӣ но фикр мекунӣ ки и правильно но оказывается ва неправильно так нагон меша анака наврӯзҷон теҷика неста чанд подписчик шавад ё чанд просмотр шавад карта мекушоӣ короче я 500-600 ҳазор просмотр ҷамъ мекунӣ штоби 4000 соат время ҷамъ кунӣ да канал 1000 подписчик ҷамъ мекунӣ ба монетизатсияда заявка қабул мекунанд ура аждад мекунӣ ягон ҳафта 10 рӯз аждад мекунӣ қабул кардан бо як моҳи дига ёки атсила максимум 3 моҳда баъди вақте ки 1000 подписчик мегирӣ баъди 1000 подписчик мегирӣ баъди 1000 подписчик гирифти вақт да канал 4000 соат ҷамъ шудагаш штоби 4000 соата бигирӣ таги 1 миллион просмотр мегирӣ ҳаққалан 500 000 просмотр мегирӣ фаҳмидӣ вақте ки гирифтӣ баъди ҳавай падават ки кардӣ баъди ҳавай гирета 3 моҳ то картагирита мераса то картагирита то ҳамаи чита тайёрак меша ба мери гирифта синимат кадан мегирӣ зависи дақиқа як видео кунӣ ками 1 миллион просмотр гирад фақат заявка монетизация падават мекунӣ як моҳда ҳамаш туғрӣ меша зависи як видеота ранги ма бори боша агар ма хеле долго кашида буд ҳар ди канал он қадar долго кашидагие ки так миров ҳамён беҳтараш кушоед насиб иншолло камтар озод шавем дания даста барои ки кори хубам хубай ку бачи хеле меша охи одами эксперт реклама мекардаги ҳақ дора ба охали канал кушояд ай реклама сум кор мекунӣ ҳо сум кор мекунам блогера чӣ кор мекунад реклама кор мекунад дига ягон чи дига кор намекунад он боша ҳам реклама бардора видеоҳои тарсиро бисёр бовардан гирад чӣ маъно дорад барданаш чӣ маъно дорад видеоҳои тарсӣ видеои страшно бисёр боварданаш маънеш ҳамае ки остри ошушения дорад кинои ужастикро тамошо намекунӣ ягон вақт тамошо накарда интереси набуд ҳама медонад ки ҳам дурӯғ ҳама медонад монтажа ҳама медонад ки киноя но зато ошушения остри ки метя камтарак барои дамгирӣ вақте кор мекунӣ монда меша бегаҳ мебӣ ягон чи тамошо кунӣ мегӣ штоби камтар дам гирам асабот ором шава тамошо мекунӣ дам мегирӣ видео барои мо ҳам қабора видео мекунем ки шумо биёем баъди кор бишне як чи тамошо кунем як камтар дам гирем як камтар хеле асаботон дар ҷош биёяд фаҳмидем штоби як чи як фоида да маҳмадалӣ саломат бошӣ раҳмат меша гаштем хардам хаёл дар видеоат фақат реклама промокод бизнес меган чи хеле мезананд вай вақти регистрация дар худат агар эксперт сарфам нарӯли чи надорам одаме ки мефаҳманд ку ставка мекунам хеле корро мекунам ва даи бонуса одаме мефаҳмидаги да медонам вақти регистрация да мисол ҳамун нека менависанд ҳамунҷа бояд бонусшон метиҳанд вай гирифта намеша вай ставка мекунӣ ҳам бонуса мегирӣ бепул мисол ҳам бонуса вай типа дата пул метан ҳамура мегирӣ ставка мекунӣ бриди мегирӣ бо идоди сӯхтӣ ҳамун ставка кардаги ҳамура месӯзӣ ҳамун бонуса дар видео реклама промокод гуфтум я ғарибӣ дур аз ватан акаҷон дар паноҳи худо ҳамхел меҳнат мекунем худо нигаҳбон бошад шумо худо нигаҳбон бошад интизори видеои навгап места саломат бошед мо кӯшиш мекунем ки тез тез видео бирорем муҳаммад юсуф саломат боша ака клиент салом алейкум ва алейкум салом ҳамзали раҷабов ва алейкум салом клиент сози ака меша раҳмат гаштем худо ба шукр некрус фактически информатсияро чӣ хел ҷамъ мекунем молодец гадме саломат боша фактически информация хаташ уже маълум ай дар бораи ҳавай статья бисёр ай мисол новости полисия гап мезананд баъд фаҳмидагӣ ва дар реальный жизнь возможно ҳамун факт ай баъд мисол видео ҳастае ку яхи каналҳои русӣ дама дидаги мисолам хеле видеора борон бордиса яке пишти шаҳр як тортунаки калон ҳастаку хеле видео вода наве фантастика ва ё рости гап хандат мегира ёки нло ё смешное реально смешное ё и видеои фантастика яхе вақт
мая бор якта видео энлока дагим якта ҳаваям гуфтан дар бораи инопланетян видео кунем вай дурӯғ хеле дурӯғ чӣ хеле дурӯғ ман лично худам дар хеле чизо чӣ надонам фантастика намефорид ба кадом ам хесаро на просмотр нагирд балки дар худам махлул набудам вот оказывается дар дигарон махлул набуда адади кам тамошо кардавай барам ка факт зура чизи ҳақиқат хуба как ни крути ҳақиқат авад просмотрш рафтан мегира а чизи дурӯғ хандовар напрос погода дар тоҷикистон погода дар тоҷикистон чуд виши средняя чӣ хел бигум мисол салқинак нестай камтар гармтара ҷӯши бадам нестай но ядрӯза гарми ҷӯш буд таги 40 дам шуда буд ҳозир 35-36 ам хеле дани мамен ҳозир 24 градус инами дани мамен ҳозир 24 градус ама аҷам ака чаро номи каналдона некатоп ман худам некрузум канали главни ман нека мондам просто ҳам нека мондам ва думад накардам соли 2017 баъд канали навке шудум ман гуфтам чӣ ном монам баъд дар ҷами фақат дар бораи топо гап мезанам тоби хеле баъд просто гирифтам нека топ кардам тамом барам ин маъниш ҳам ай номам гирифта шудага ама дар шаби хушмиров ҳам хаёмҷон шумодам саломат бошед хушабод хушумодам xx хай ҳақорат баг савол додай ки чӣ кунем ҳама музиката айҷо скачат кунем так ма чӣ бугум хай асабом орома ҳеч намегум нашоти кадом видео орзу шарипов чхали видео кӯйбеш медиа ака ҳамон маълумоторо ки шумо да тарҷума мекунед ай дигар забонҳо ҳеҷ ка тамошо намекунад куҷои ҳамин русӣ тарҷума кунӣ дора худ 100% русия медонем ҳамҷо касе ҳаста ҳаматон россия дами ба фикрам русия медонем ягон ҷои тарҷума кунӣ худум тарҷума мекунам видеоро мемонам хе гӯш мекунем чӣ мегӯяд баъд шумо баъд аз чӣ микрофон мисол запис мекунем ҳамонро мегирам под видео ба монтажкарда рафтан мегирам ягон ҷои чӣ надорам баъд дар каналҳои эронӣ мекунем эрония намефаҳмем эрония ягон ҷои тарҷума кунӣ надора эрония гӯш мекунӣ гап мезанӣ эрониё барои чи эрониё мегирам ки эрониё прямо ҳамо американцо мисол каналҳои запад ва ё мегирам ва ё англисия медонам ки эрониё чӣ ки мо тоҷико второй языкмон русския ку авай второй языкшон чи англиси барои ҳамқа ва ё прямо мегиран видео свежие мегиран эронишон қатъия ман мегирам эрони чи тоҷики канали русский слишком бисёр даже русо байни айхчона мегиран ҳоли дар тоҷико худо бошад хеле ман айдам русо айхчона мегиран иш мегира кӯна видео ай русо айроно навай свежие прямо ҳамо англичано меброран ё мегиран ёки американцо ка ҳам маълумоти ки шумо та раник мс валайкум салом нека калимаи ёвонӣ нека аз калимаи ёвонӣ гирифта шудааст маънояш некрӯз мешавад ҳизрат таҷиддин саломат бошед чувство юморит нормально канали эронӣ чӣ ном дорад хуршед медиа ку кадоми чӣ дагар бача ҳамон музика охай гӯш кун ки хехе авай намеша ба забони хеле одам бар ин пирси он музикаи еозар ном дора ӯ дар ютуб возможно ягон кас партофта боша ном неста вай дар творческий студияи блогеру меша мисол вақте ки канал дори творческий студия медори плейлист дора дар плейлист специально барои ҳамин блогеру музика ҳаста ки барои чӣ ӯ музикаи кардагиан ки авторский прав надоранд ӯ музика специально барои видеокунӣ ин ҳамин моя мемонем чӣ мекунем вай барои гӯшкунӣ нестай вай дар ягон ҷо нестай вай мисол мо ай дигар каналҳо музика бигирем агар бимонем мо дар мезана авторский прав видео вообще рекомендовать намекунам фаҳмидӣ ӯ видеоро мисол ман намедонам музикаро як ҷо меёвӣ ту чӣ хеле меёвӣ ӯро ман максимум метавонам як рӯз бигирам холли видео кунам партон бугум ин ҳамон музикае ки шумо талаб дорем ман максимум ҳамқа метавонам ки хехе дигар мисол лашном нака бача брат барои таркиши беруд як видео кун вай як катастрофа буд худованд сабри ҷамил битяшона гузаштагиҳошона раҳмат кунад як фоҷиае бигӯем мешава як ҳамдардӣ кардан дар кораи ноафсӯс ки чӣ ҳамдардӣ мекунед дар бораи беруд чӣ видео кунам 2700 чанд тонна як маводи химиёвие ки дар бениҳоят шароити безеб нигоҳ доштагӣ буданд бо ҳаста як гап рафтеста аниқ неста и просто сонай бигӯем мешава дар ҳамун хранилиши дар ҳамун амборе ки
ҳамин чиз хранид мешуда дар ҳамуҷа бо корҳои барқароркунӣ ҳамун баъзе системаҳо рафта истада масалан сваркаи дар парам чи искра метояд дар уҷа беғарзи ин маводи хиёмӣ чанд намуд бо мисол ҳамин чизҳои дига буда тарканда буда искра мепара пажар меша дар ҳамуҷа до и таркиши глав нишида хеле зириф додан мегира ҳамун чизҳои майда чикадан мегира кафидан мегира и бениҳоят ҳавои уҷа гармай ку Бейрут исо таки уҷа мамлакати гармай Бейрут мегум охи ҳамун Ливан ва и чанд баробар гарм мешавад дар натиҷа баъд ҳамун метарка и ҳамун қа чиза пакашто ҳамун қа чиза ки зиёдаи 4,000 нафар захмӣ шудага ҳоли шумораи қурбониҳош маълум нест дақиқ нест барои ки ҳоли шаҳра полин тоза кардаги нестанд уҷа чанд шумораи беҳисоб да таги санг қум мондаги ҳоли хай худои рӯза да ҳеҷ ка нишон натои ганда уҷа трагедияи вазбин шид ва давлати майда як удари калонаи ростида антак маълумотам дошта бошай Ливания давлати майда акада таги Израил дар теҷи Opel Astra караван чанд сумай чанд сум меёви ҳамин 40-45 сада нормальни меёви свежи тоза нормальни соли нав бахӯ багашт не ки 2004 болош бовар накунем Astra 2004 боло надора ход паспорт ход печати ҳамин 2006 задаги бошанд Astra да надора 2004 да отмечдаги 2006 пур шудаги ёзи Тоҷикистонда ман намедонам вай чӣ хели 2006 ам ба заводи ки сесол кадаги ман намедонам хай ҳароми мануш хе Ремштейн дар теҷи ослади савол дадем ака бигилайка саломат бошед хаёти абадӣ салом алейкум ҳамин канали марам я реклама кун ҳаёти абадӣ дар дурои кани чӣ дора я бинен як ягон чизи нормали дошта бошад хай баъд тамошош кунем даромади ту ай ютуб дар як моҳ чанд сумай и конфиденсиальная информация ман масалан моҳи гузаштаро айманизатсия гуфтум $44 ман я метавонам тасдиқ кунам бача дина тарки 3 литр ман гуфтум ку 2700 чанд та 3 литр охи 2700 чанд тона да гармӣ мекафа ай дастаи слишком гарм ҳам ҳаво гармай ҳам пажар мешавад ҳам хранилиши слишком гарм бад мешавад баъд ҳам хали мешавад хай худо рӯза да ҳеҷ ка нишон натиҳад او گفته بودی که موزیک را میپرتم نپرتفتی این چشمای سرخ من دستی برا جان ما باید ویدیو کنم ترجمه کنم پرتم وای یودا وای پرتنش چه ایودو میبره انشالله پگه ابیزت نمیپرتم خیلی وعدتم میتونم که در باره حادثه شهر نیویورک 2011 یادتون دارم 2011 در نیویورک چی گشته بود 2001 може бит гуфтани буди чӣ метарка да куҷо метарка Шараф Раҳимов да Бейрут Ливанда я таркиши безеб шудага ҳамун новосиёда бояд боша тамошо кунем ака махфӣ набоша чи ҳамаи ҳамин тамоми маълумотҳои блогерро аз куҷо медонем главниш маълумотҳои блогерро ман маълумотҳои блогерро наметонам ман маълумот дар бораи блогерӣ метонам ба хотири ки худам дар ҳамин ютуб кор мекунам хай Навруҷон таҷикаи бардар шумо шаҳри Исор ҳастем бале ман Исорам накида душанбе зиндагӣ мекунам салому алейкум ягон видео нав нест ҳастае пага мебурая дута мебурая насиб хакертиҷи дар бораи метро дар бораи ҳодисаҳои метро бигем ҳодисаҳое ки дар метро мешавад ман метавонам ки видео кунам дар бораи худи метро канали ман техника нест дар бораи худи метро ман чӣ гузарам метро ягон маълумот надорам метро Алимзода Раҷабов кани имрӯз видеои гуфтагӣ бо саги худ тӯй кардаган ростае реально ростае ӯ фактае ӯ реально фактора ман дар шумо гуфтам ва ҳақиқатан ҳастанд хеле одамои слишком баақли баъд ва дастаи баақлишонро намедонанд чикор кунанд бо ҳам хеле коро мекунанд ка салом кати худо чӣ хел алоқа кунем инстаграм нови блогер тиҷи инстаграм нека влог навис дар таги видеои ман хеле силкаша мемонам бинависум нека влог менависа инстаграм даста ёки Сем Шарифа инстаграмша дорем ба друзья авай любой хе короче только инстаграм ака да панои Аллоҳ монен Ҳабиб Нурмагомедов саломат бошед давай хел Тавба ТВ салом ака канали исломи мара як реклама кун Тавба ТВ дуроем бародаро кадоме мисол видеои панду насиҳат гуфтаи Сабданозӣ ина дуроем тамошо кунем панду насиҳат
Акай ку як барномаи нека топа баромад кунам. Баромад чӣ хел баромад кунам? Ман мекунам ку ҳар рӯз. Чо канал салом дӯстон дарои тамом таркишот дорам. Бош чизе страшне. Давом буда. Саломат бошед Ҷустин Бибер. Че? Ҷастин Бейби. Саломат шака. Дидим Инстаграм видео хандовар мепартоя. Ҳо, уже да видеои хандовар бисёртар мепартам. Унҷа ҷои сол хеле чӣ нест. Хайр макаса ховои хуш, саломат бошед. Бисёри бадлақидем ирӯз. Хайр бо ягон рӯз дига ба ҳазур мешавем, бо чахчақ мекунем. Чукуте бародаро. Дар амони худо бошен, худтона эҳтиёт кунен ҳама вақт. Мисол эҳтиёт кунен да. Саломатиона қадр кунен. Бошен саломат ҳама каса.